ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки ин дамаро тамошо дорад. бузургони мо гуфтанд ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд, ҳеҷ оҳан ханҷари тезе нашуд. инак як проекти хурдакак дорам. ба чӣ меанҷомад проект? мехоҳам ройгон барои он хоҳишмандоне ки мехоҳанд ба донишгоҳҳои олии Русия ё ки коллеҷ қабул шаванд ёрӣ бирасонам. барои қабул шудан ҳамагӣ 4 сурат, аттестат, паспорт ва регистратсия лозим меояд. халос. агар шумо ягон шарм доред ё ягон натавонед гап зада ба он ҷо рафта то ки қабул шавед, ман метавонам ки бо худи шумо равам ва шуморо қабул кунам. дар ин ҷо ягон мушкилие нест. ҳамаи давлатҳое ки пешрафта ҳастанд танҳо аз пушти дониш пешрафтанд. мо чандин солҳо ҳаст ки дар ҳамин Русия меоем, меравем. аксарияти мо, намехоҳам ки шуморо хафа кунам, фақат корҳои сиёҳ мекунем. вақте ки мо коллеҷ медароем, ягон ҳунар меомӯзем ё ки донишгоҳи олӣ медароем, ягон дониш меомӯзем, ин аллакай сатҳи моро дигаргун мекунад. то мо худамон вазъияти имрӯзаи худро тағйир надиҳем, ягон вақт аз паси мо касе ба ин кор машғул намешавад ва нахоҳад шуд. биёед бародарон, ҳамин сол ақаллан худатон натавонед фарзандатонро натавонед набератонро қабул кунед. дар ҳамин худ як мисол меорам. ман хаткардаи международный юридический институт при Министерстве юстиции Российской Федерации ҳастам, лекин ҳозир министерствоша гирифтагӣ ҳастам, просто международный юридический институт. дар он ҷо ҳам очни ҳаст, ҳам заочни ҳаст, ҳам очно-заочни ҳаст, ҳам дистанционне ҳаст. бисёр хубтару беҳтараш, барои ки аксарияти мо барои кор омадагӣ ҳастем, очно-заочни. очно-заочниш ҳам хеле аст ки дар як ҳафта шумо як рӯз дарс меравед. дар як ҳафта шумо танҳо як рӯз дарс меравед. дигар гирду атроф пайдо мекунед, шинос пайдо мекунед, забонатон хуб мешавад, як қаламатон тез мегардад. ҳамон қадар хоҳиш дорам, марҳамат, дафтари мо ҳаррӯза гӯем кушода аст. суроғаи мо Волгоградский проспект, дом 28 строение 1, офиси 32. марҳамат намоед, интизор мешавам. як бори дига гуфта мегузарам ки ҳамаи корҳое ки аз тарафи ман карда мешавад, ҳамаи онҳо ройгон ҳастанд, яъне бепул. ин наворо ба дигарон бирасонед. боқӣ дар амони худо бошед. худоҳофиз.